ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Саудо ТВ. имрӯз 27 октябри соли 2024 навор кардем баъри шумо 10 дона хонаи фурӯшӣ аз 10 дона 3 то квартира аз дохили шаҳри Душанбе ва 7 дона хонаи заминӣ аз Душанбе, аз тарафҳои Регар, аз шаҳри Бохтар, аз ноҳияи Панҷакент, аз шаҳри Турсунзода, Регари Пешина ва аз ноҳияи Ҳамаддонӣ, аз ноҳияи Рудакӣ ва дигар нуқтаҳои Тоҷикистон баъри шумо бо диққат тамошо кунед. барои реклама муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат, чизе ки барои фурӯши реклама дар шумо боша, агар дар WhatsApp мо роӣ кунед, видеонавораша ё ки суратоша, мо навори баъдна реклама карда фурӯшта мегузорем. ба хотири пешрафти сомонаи Саудо ТВ ҳамин навори мода дӯстон ҳама каса лайкора монен ва дар канали мо Саудо ТВ подписатсия кунед. ман бовар дорам ягон хонаҳай, ягон заминай, ягон квартираҳай аз канали мо шумо меёбед. дӯстон навора бо диққат тамошо мекунем, подписатсияро фаромӯш намекунем. навора сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва, Московский област дорен, ба ширкати Акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, Акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо сохт саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, хонаи фурӯшии аввалини мо дӯстони азиз мебошад ки хонаи фурӯшӣ 7 комната масоҳати калони 6 сотиха дар ноҳияи Ҳамадонӣ айни ҳол қарор дорад. нархаш муайян шуд 280 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 71 78 охири рақамошай. ноҳияи Ҳамадонӣ паси МЧСда қарор дорад. мол бозорда қарор дорад. паси МЧС наздикии мол бозор. дуюм кӯча, чорраҳа, 3 хонааш бо ремонт, 4 хона плюс коридор без ремонт савдо мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ. касоне ки аз тарафҳои ноҳияи Ҳамадонӣ хоҳиш карден, ҳамроҳи бародар занг мезанем, маслиҳат мекунем, маъқул боша мегирем. замин, хона, мошин чиза дар шумо боша, агар боҳиши реклама кардан дар WhatsApp мо равон кунед, мо навори баъдна реклама карда фурӯшта мегузорем. нашоти хона, хонаи назди ҳавлигӣ, дар дохили хона качалкаи об дорад. чихеле ки қайд кардем, 3 хонааш бо ремонт, 4 хона плюс коридор без ремонт ҳамин ҳолат савдо мешавад. дӯстони азиз, метавонед худотон бо занг занен, маълумоти пурраша аз соҳиби хона бигирен. хонаи фурӯшии дуюм дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ 4 комната масоҳати 8 сотиқ мебошад. дар шаҳри Турсунзода, Регари Пешинада қарор дорад. деҳаи Файз Бахшда қарор дорад. дӯстони азиз, нархи хона муайян шуд 300 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 66 30 ахири рақамош. ҳавлӣ қарор дорад мегӯяд дар шаҳри Турсунзода, дар Регари Пешина, ҷамоати 10-солагии Истиқлол, деҳаи Файз Бахшда қарор дорад. хонаҳо ремонти хуби замонавӣ фасон кардагӣ. 300 000 сомон нархи хона муайян шуд. боз камбеш савдо ҳам мешавад. шумо ҳам замин, хона, мошинотона метавонед мода равон кунед. мо навори баъдна реклама карда фурӯшта ҳаракат карда фурӯхта метавонем. дӯстони азиз, албатта ки дар TikTok, дар YouTube ва дар Instagram Саудо ТВ реклама карда фурӯшта мегузорем. иншоалло савдо карда метавонем. дӯстони азиз, лайкора монед. дар канали мо Саудо ТВ ҳатман подписатсия кунед. зангулаи подписатсияро висе кунед. бовар дорам аз канали мо ягон хона или ягон замин или квартира арзон иншоалло мегирем. дӯстони азиз, сеюмин хонаи фурӯшии мо дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ иборат аз 3 ҳуҷра масоҳати бениҳоят калони 30 сотиқ масоҳат. дӯстони азиз, дар ноҳияи Ёвон мебошад. айни ҳол хонаи назди ҳавлигӣ бо нархи 219 000 сомонӣ савдо мешавад. ватсапашон 71 61 занг мезанед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи чорраҳа, болои қӯи модда қарор дорад. 3 ҳуҷрага бо ремонти замонавӣ, 17 сотиқаш 190 000 сомонӣ. агар ки 30 сотиқа кунен 219-220 000 сомон нарха пешниҳод карданд. мақсад ки боз арзон ҳам мешавад. кадоме ки мехарад дар WhatsApp
7161 аз номи сомонаи ютуби мо Саудо ТВ муроҷиат кунед. шумо да бо ягон сум арзонтон мекунад. дӯстони азиз, ноҳияи ёвон гуфтанд деҳаи чорраҳа. чорумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳаст ки 5 комната масоати 6 сутихаи бениҳоят калон айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Ҷавонон, ҷамоати Буруновда қарор дорад. 5 хона 6 сутих масоат. хона ҳамин ҳолат савдо мешавад. дӯстони азиз, 225,000 сомон нархи хона муайян шуд. боз камтар савдои хубам дорад. ватсапашон 7598 метавонед занг занед. хона ремонти замонавӣ, времянка, ошхона, кухни, ҳуҷҷатхона, ҳезумхона, баня ҳамаш тайёр ҳаст. масоати хона обшӣ 6 сутих замин дорад. гирдаш маҳкам, об свет дорад. дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. касоне ки мехарад дар ватсапмон муроҷиат кунед. боз камтар арзон ҳам мешавад. 225,000 сомон нархи хона ҳозирашда муайян шуд. деҳаи нав. дӯстони азиз, марҳамат, маълумоти пурра оиди хона дар ватсапашон занг занед. дӯстон, лайкотона монед, дар канали мо подписатсия кунед. ҳар рӯза 70-80% наворои моро меҳмонҳо тамошо мекунанд. хушомадед меҳмонҳо, ҳама каса адуши дастгирӣ мекунем. панҷумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, яъне ки квартираи фурӯшӣ, яккомната квартира айни ҳол дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Юсуфи Вафода қарор дорад. дар панҷум ошиёна мебошад. масоат 30 метри квадратӣ. 280,000 сомонӣ нархи хона муайян шуд. барои тамос рақамҳои дастӣ занг занед. аз серков ва аз ошхонаи марди худо мегӯяд ки 150 то 200 метр масофа мебошад. доми 5 ошиёна. хона дар панҷум ошиёна иборат аст. мақсад ки дом томи тайёр. балкони 2.5 ба 1.5 дорад. таъмираш минёна аст. об светаш доимӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. мақсад камтар муомила дорад. алиш намешавад, кредит намешавад. толка ба сум бо нархи 280,000 сомонӣ камтар арзон ҳам мекунанд. дӯстон, худотон бо оиди хона маълумоти пурра, рақамҳои дастӣ 7606 занг зада маълумоти пурраша бигиред. дӯстони азиз, мегӯяд аз серков ва аз ошхонаи марди худо 150-200 метр роҳ масофа дорад. шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ қабул кардем ки дар дуюм ошиёна мебошад. 30 метри квадратӣ масоати умумии хона. дӯстон, айни ҳол дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино квартира қарор дорад. яккомнатни квартира. 295,000 сомон нархи квартира муайян шуд. боз муомила дорад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Маяковский, ана ҳамин тарафода қарор дорад. дӯстон азиз, маълумоти пурра занг занед. дар даруни хона, ҳоҷатхона, ошхона, ҳаммом, кухни ҳамаш дар дохили хона кардагӣ ҳаст. хоб масъалаи об, отоплени, свет ин масъалаҳо камбуд надорад. маълумоти бештар кадоме ки мехарад дар ватсапмон муроҷиат намоед. боз маълумоти пурра равон мекунем. ҳозирашда 295,000 сомон нархи квартира муайян шуд. боз муомилаи хубам дорад. нагуфтанд ки алиш мешавад, или намешавад. арзон иншоаллоҳ мешавад. дӯстон, маълумоти пурра оиди квартира, худотон бо занг бизанед. квартира дар дараҷаи миёна қарор дорад. дӯстон азиз, маълумоти пурра муроҷиат кунед. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳаст ки дукомната квартира дар ҳамин хона қарор дорад. дар ҳамин дом 2 этажа 45 квадрати метр. шаҳри Душанбе, Гипрозем, кӯчаи Қаҳрамонда қарор дорад. 295,000 сомон нархи квартира муайян шуд. барои тамос рақамҳои 8282 занг занед. ремонти хона падабой мебошад. қариб тамом шудагӣ, тапа тайёр. 90% хонаро тайёр кардем. кадоме ки мехарад, маълумоти пурра дар рақамҳои дастӣ 8282 занг занед. хона техпаспорт дора. сразу нотариальне оформид мекунем меган. пули оформид 2 тақсим карда мешавад. камтарак боз хона нархаш арзон мешавад.
дар Падез ҳамагӣ 6 оила зиндагӣ мекунад. Адрес Гипразем, дарвозаи Чимтепа, кӯчаи Қаҳрамон. аз раҳи Калон 200 метр роҳ масофа мебошад. Транспортҳои 54 ва 29 ва баъзе аз таксиҳо дар ин территория мегардад. дӯстон азиз, маълумоти пурра оиди ҳамин квартира рақамҳода занг мезанем, маълумоташа мегирем. дар ҳамин дом қарор дорад. дӯстон, ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳаст назди ҳавлигӣ 3 комната масоати 6 сутиха мебошад. айни ҳол дар тарафҳои Панҷакент, Хамир Теппада қарор дорад. нархи хона муайян шуд 350 000 сомонӣ. ватсапашон 9500 занг занед. ҳавлӣ дар Хамиртеппа. об свет ҳаст. хонаҳо падъабои тайёран. ин ҳами састайани кардагӣ ҳаст. мақсад боз камтар савдои хубам мешавад. масоати умумӣ 6 сутих 3 ҳуҷрага карда шудагӣ. дӯстон азиз, ҳавлӣ бениҳоят калон. 350 000 сум нархи хона. боз камтар савдо мешавад. алиш мешавад, алиш намешавад, кредит меша намешавад, ҳеҷ гуфтагӣ нестам. дӯстон азиз, маълумоти пурра худотон бо оиди хона ҳамроҳи соҳибхона маслиҳат мекунед, мегиред мақбул боша. хонаи фурӯши нӯҳум. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳаст ки 3 комната масоати 8 сутих. ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. айни ҳол 3 дар хона масоати 8 сутихи калон. нархи хона 148 000 сомонӣ мегӯянд. бо муомила дорад. рақамҳои 1964 ватсапда занг мезанем. дӯстон азиз, маълумоти пурра мегирем. 3 дар хона 4/5 кухни, баня, 8 сутих замин ва соати замин. гирди ҳавлӣ маҳкам нест. ай пеши бозор 4-5 километр дур. мегӯяд ки пятилетка норасида амиҷа қарор дорад. документҳо 100%, дигар арзон намешавад. маълумоти пурра оиди хона занг занед. дӯстон, даҳумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳаст ки 2 комната масоати 5 сутих. айни ҳол дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. дар деҳаи Учқул. 260 000 сомонӣ нархи хона. барои тамос рақамҳои 0200 занг занед. дом мегӯяд ки 2 комната Временка 5 сутих 40 квадратный метр. аз роҳи Калон 300 метр то хона роҳ масофа дорад. деҳаи Учқул 4-1 қарор дорад. дӯстон азиз, хона ба семимблок бардоштагӣ. маълумоти пурра оиди хона рақамҳои 0200 занг занед. дӯстон, навори ирӯза бо 10 дона хонаи фурӯшӣ ба анҷом расид. фикр мекунем ки навор маъқули дилшон шид. агар ки навор маъқул шуда бошад, дар комментария Саудо ТВ ба пеш нависен. барои реклама муроҷиат кунед. замин, мошин, хона, чизе дар шумо боша барои фурӯш реклама кардан дар WhatsApp мо ирсол намоед. мо навори баъда реклама карда фурӯшта мегузорем. агар ки ба шумо замин лозим бошад, дар WhatsApp муроҷиат намоед. мо навори баъда шуморо эълон мекунем ки ҳамин бародар да замин лозимай. одамоне ки замин доранд шумода занг мезананд. рақамҳо барои тамос или WhatsApp муроҷиат кунед. замин, мошин, хона, квартира. рақамҳои 9997. WhatsApp мо 24 соат кор мекунад. WhatsApp-и Саудо ТВ. пеш аз баромадан аз барномаи ирӯзаи мо ба навори мо лайк гузоред. дар канали мо Саудо ТВ подписатсия кунед. бовар дорам аз канали мо хона мошини арзон меёбед. дӯстон, зиндаву сарбаланд бошед. хай дӯстони азиз.